сар аз 14 моҳи равон ширкати ҳавопаймои Somon Air парвозҳоро дар масири Душанбе ба Бишкек дубора оғоз намуд. Ин иқдом бо шарофати гуфтушуниди муваффақонаи сарони ҳарду давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров, ки дар доираи сафари давлатии президенти Тоҷикистон ба Бишкек доир гардид, амалӣ гардонида шуд. Акнун аз ин пас тариқи ин хатсар ҳафтаи як маротиба мусофирон метавонанд бо Somon Air мустақиман аз Душанбе ба Бишкек оянд. оғози парвозҳо дар хатсайри мазкур бо суханронии масъулини ниҳодҳои дахлдори ҳарду ҷониб дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе доир шуд ва ин тасмим аз лиҳози иқтисодӣ ва барои наздиксозии мардум хеле муҳим арзёбӣ гардид. боиси хушнудист ки дар рӯбарӯи ҷашни байналмилалии Наврӯз хатсайри мунтазами Душанбе Бишкек барқарор мегардад ва имрӯз мо парвозро аз рӯи самти Душанбе Бишкек анҷом хоҳем дод. сипосгузорем аз пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки имконият фароҳам оварданд барои анҷом додани парвозҳо аз рӯи самти Душанбе Бишкек ки ин барои густурдани равобитҳои ду кишвар ҷумҳурии азизи Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон пешравиҳо хоҳад кард. Хочу отметить, сегодня произошло историческое событие. Благодаря усилиям наших президентов возобновились авиарейсы между Республикой Таджикистан и Кыргызской Республикой. Считаю, что это событие даст толчок к беспрепятственному посещению наших граждан, наших стран. И также уверен, что это только укрепит наши братские отношения. гуфта шуд ки тасмимҳои пайҳами ширкати мазкур ки ҳоло дар бозори мусофиркашонии ҳавои мавқеи асосиро соҳиб аст, давоми чанд сол боз дуриҳоро наздику сафарро осон намудааст. иқдоми роҳандозии хатсайр миёни Душанбе ва Бишкек дар заминаи муносибатҳои хуби дипломатии Тоҷикистон бо Қирғизистон сурат гирифт. қобил ба зикр аст ки сар аз имрӯз равои мусофирон аз Душанбе ба Бишкек ва аз ин ҷо ба кишвари мо бо назардошти шароити хубу замонавӣ амалӣ мегардад ва парвозҳо тариқи ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва Boeing 737-900 сурат хоҳад гирифт. боиси хушбахтӣ ва сарбаландӣ ду миллати дӯсту бародар Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳаст ки имрӯз иттифоқ байни онҳо бениҳоят дар сатҳи баланд ҷорӣ гаштааст ва мо хушбахтона ба шаҳри Бишкек Қирғизистон дар доираи курӣ рафта истодаем ва Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ мефармояд ки пирӯзӣ аз иттифоқ хезад. яъне дӯстӣ ва иттифоқии муносибати байни Тоҷикистону Қирғизистон метавонад ки дар байни на танҳо ду халқиятҳои ҷаҳон инчунин дигар ҷанбаҳоеро ба бор оварад ки ба манфиати ду халқу миллат оварда расонад. Я очень рада, что после долгого перерыва возобновился рейс Душанбе-Бишкек. Это важный шаг для укрепления добрососедских отношений. Надеюсь, первый рейс станет только началом, а в будущем мы увидим больше возможностей для межгосударственного развития. дар асоси ҷадвали парвозҳо шурӯъ аз 14 моҳи март аллакай парвозҳо дар масири Душанбе ба Бишкек оғоз шуда доимӣ ҳафтаи як маротиба рӯзҳои якшанбе анҷом дода мешавад. қобил ба зикри хос аст ки ширкат сафари бароҳату имконоти мусоиди мусофиронро кафолат медиҳад, зеро таҷрибаи хуби фаъолият дар соҳаи авиатсияи гражданиро дорад. парвози нахустине ки бо назардошти талаботҳои байналмилалӣ анҷом дода шуд дар фурудгоҳи Манаси Бишкек нахустин парвози Somon Air-ро чун анъанаи соҳавӣ бо равоқи обӣ истиқбол гирифтанд. дипломатияи созанда, сиёсати бобарору сулҳҷӯёна ва рисолати ҳамҷаворӣ имконият фароҳам овард ки баъд аз чанд муддат ҳаминак бо парвози 1 соату 30 дақиқа мусофирони Somon Air худро дар қалби Қирғизистон шаҳри Бишкек дарёбанд. мусофирони нахустини хатсайри Душанбе ба Бишкекро намояндагони кишвари дӯсту бародар Қирғизистон бо завқи баланд истиқбол намуда изҳори боварӣ карда шуд ки он барои мустаҳкамсозии бештари дӯстии халқҳо инчунин робитаҳои иқтисодиву фарҳангӣ миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон мусоидати амиқ менамояд. қобил ба зикр аст ки давомнокии парвоз аз Душанбе ба Бишкек 1 соату 30 дақиқа ва бозгашт 1 соату 20 дақиқаро ташкил медиҳад. дар ин давра ба мизоҷон ҳайати баландтаҷрибаи соҳибмалака хизмат хоҳанд расонид.
мекунед. ҳоло ҷиҳати бештар намудани парвозҳо дар ин масир корҳои лозима сомон ёфта дар ояндаи наздик рӯзҳои парвоз зиёд хоҳад гардид.